салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метиҳад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. шумо бисёр мехоҳед ки либосҳои босифат аз Туркия заказ кунед, аммо одами боварӣ намедонед. пас мо ба шумо интернет магазини Шермардон шопро бароятон тавсия медиҳем. либосҳои босифат аз Туркия бо доставкаи зуд ва нархи дастрас. оптом ва донаакӣ. барои заказ кардан дар номери ватсаби рӯи экран буда нависед. агар аз номи канали мо гӯед, ба шумо 10% скидка мекунанд. доставка ба Тоҷикистон ва тамоми шаҳрҳои Россия. Шермардон шоп шуморо бо либосҳои босифаташ қоил мекунад. Аъзам Ғаффоров рекордаш 12 бо Михаил Сландер дар созмони СА муҳориба мекунад. аъзам баъди муҳорибааш дар СА 111 номзади муҳорибаи солро дар соли 2020 дар ин лига ба даст овард. акнун Аъзам Ғаффоров бо Михаил Сландер 28 август дар мусобиқаи СА 127 дар шаҳри Краснодари Россия муҳориба хоҳанд кард, ки мо ба ин варзишгари тоҷик танҳо сарбаландиро таманно мекунем. хушхабар дӯстон, яке аз варзишгари машҳури тоҷик Лоиқ Раҷабов реванше ки деру боз ҳамаи мо интизор будем дар созмони PFL дар полуфинал бо Алекс Мартинес барпо мешавад. ёдовар мешавем ки дар муҳорибаи гузаштаи Лоиқ бо Мартинес бо қарордоварон мағлуб шуда буд. акнун Лоиқ Раҷабов бо рекорди 14-3-1 бо Алекс Мартинес ки рекордаш 8-1-1 мебошад, 13 август дар вазни сабук дар созмони PFL дар даври полуфинал бо ҳам қувваозмоӣ хоҳанд кард, ки мо ба варзишгари тоҷик танҳо муваффақиятро таманно мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр.